салом бинандагони гиромӣ, сархати хабарҳост дар радиои озодӣ. дар чанд дақиқаи дигар аз боздошти як марде бо гумони қатли бераҳмонаи ҳамсару фарзандаш дар вилояти Суғд, талаби 7 соли зиндон ба рӯзноманигор Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, чораҳои нави пешгирӣ аз COVID-19 дар гузаргоҳҳои сарҳади Тоҷикистон ва боздошти Тарона Алидӯстӣ, ҳунарпешаи маъруфи эронӣ, қаҳрамони филми Шаҳрзод хоҳем гуфт. хабарҳои дигар ҳам дорем. мақомоти интизомии Тоҷикистон мегӯянд, як мардеро бо иттиҳоми қатли бераҳмонаи зану фарзандаш дастгир карданд. раёсати корҳои дохилии вилояти Суғд рӯзи 18 декабр дар барномаи телевизионӣ фоҷиа дар як хонаводаи шаҳраки Меҳнатободи ноҳияи Зафарободро шарҳ дод. ба иттилои раёсат, Зокир Аъзамов, сокини ноҳия, рӯзи 28 ноябр ҳамсари 36сола ва писари 9солаашро кушта, барои пинҳон доштани ҷиноят ҷасадҳо ва хонаро оташ задааст. ӯро баъд аз 4 рӯзи фирор дастгир кардаанд. назари нафари гумонбар дастрас нест. дар гузориши вазорати корҳои дохилӣ, сабаби фоҷиа рашку шубҳаи шавҳар ба ҳамсараш гуфта шудааст. нисбат ба шахси муттаҳам парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. дар як соли ахир дар Тоҷикистон чандин ҳодисаи куштори занон бо дасти шавҳарон расонаӣ шудааст. бино ба гузоришҳо, додситонҳо аз додрас хостаанд Абдусаттор Пирмуҳаммадзода рӯзноманигори тоҷикро ба 7 соли зиндон маҳкум кунад. яке аз пайвандони Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ба шарти зикр нашудани номаш ба радиои Озодӣ гуфт, мурофиа охири ҳафтаи гузашта дар душанбе баргузор шудааст ва касе аз додгоҳ ё вакил ҳам ба онҳо ҷузъиёт намедиҳад. Абдусаттор Пирмуҳаммадзода 8 июли имсол боздошт шуд ва ӯро ба ҳамкорӣ бо созмонҳои ифротӣ ва мамнӯъ муттаҳам мекунанд. иддаое ки худаш рад кардааст. созмонҳои байналмилалии ҳомии ҳуқуқ гуфтанд, ки мақомоти Тоҷикистон аз Пирмуҳаммадзода барои танқидҳояш ниқор гирифтаанд. ҷузъиёти бештарро дар барномаи ахбори Озодӣ ва 4 соат баъд тақдими шумо мекунем. қарор аст Владимир Путин, раиси ҷумҳурии Русия, ба зудӣ барои мулоқот бо ҳамтои беларусаш Александр Лукашенко ба Минск сафар кунад. сафар ҳам дар вақте сурат мегирад, ки пешравии нирӯҳои Русия дар ҷанги Украина суст шудааст. вай рӯзи 19 декабр ба Беларус меравад ва ин нахустин сафари Путин дар 3 соли ахир аст. дафтари матбуоти раёсати ҷумҳурии Беларус хабар дод, ки ду тараф суҳбати як ба як хоҳанд дошт ва ҳам музокироти васеътар бо ҳузури вазирони ҳамгироии Русияву Беларус. ба гуфтаи бархе аз таҳлилгарон ва низомиён, шояд Владимир Путин Лукашенкоро тарғиб намояд, ки сарбозони кишварашро ҳамроҳ бо сарбозони рус ба ҷанги Украина фиристад. раиси ҷумҳур Владимир Зеленский гуфт, Украина омодаи тамоми таҳаввулоти имконпазир, аз ҷумла ҳамла аз қаламрави ҷумҳурии Беларус аст. мақомоти расмӣ дар Тоҷикистон мегӯянд, ки барои пешгирӣ аз сирояти COVID-19 назорат дар гузаргоҳҳои сарҳадиро тақвият бахшидаанд. баъди хуруҷи ин беморӣ дар Узбекистони ҳамсоя, мақомоти беҳдоштӣ дар гузаргоҳҳои марзии байни ду кишвар санҷидани ҳарорати бадани мусофиронро оғоз кардаанд. аз бисёре аз мусофирону хориҷиён ҳам хоста мешавад, ки гувоҳиномаи ваксина аз бемориро нишон бидиҳанд ва ё озмоиш супоранд. ба гуфтаи мақомот, то кунун ягон мавриди сирояти бемории COVID-19-ро ошкор накардаанд, ҳарчанд дар Тоҷикистон ҳоло бемории роҳҳои нафас дар байни мардум авҷ гирифтааст. гузоришеро дар ин бора дар барномаи ахбори Озодӣ ҳамроҳ мебинем. барнома соати 7 ба вақти душанбе ва соати 17 ба вақти Москав мустақим дар вебсайти радиои Озодӣ ва ҳамин канали Озодӣ видео нашр мешавад. Тарона Алидӯстӣ, ҳунарпешаи маъруфи эронӣ, қаҳрамони филми Шаҳрзод, баъди эътирозаш ба ҳукми қатли ҷавоне боздошт шуд. ҳунарпешаи 38сола пайваста дар Инстаграм аз эътирозгарон пуштибонӣ мекард. ӯ бо нашри як акси бидуни рӯйсарӣ дар саҳифааш ба ҷунбиши зан, зиндагӣ ва озодӣ пайваста аст. Алидӯстӣ ҳафтаи пеш дар робита ба эъдоми Муҳсини Шакарӣ эътироз кард.
او با حکومت هشدار داد که منتظر عاقبت‌های عمل‌های خود باشند و سازمان‌های بین‌المللی را تنقید کرد که خاموش خونریزی‌ها را نظارت می‌کنند. بعد از این نوشته‌اش او را در خانه‌اش در پیش چشم دخترش بازداشت کردند. خبرگزاری تنظیم نوشته است که ترانه علی دوستی با دروغ پراکنی و تلاش برای برانگیختن ناآرامی متهم می‌شود. و حالا معلومات درباره قرب اسعار. امروز 19 دکبر بانک ملی تاجیکستان قرب 1000 روبل روسی را 156 سومانی و 50 دیرم، $1 آمریکایی را 10 سومانی و 20 دیرم و 1 یورو را 10 سومانی و 85 دیرم مقرر کرده است. بیننده عزیز، تشکر برای همراهی. خبرهای دیگری روز و گزارش‌های مهم و جالب را 4 ساعت بعد در برنامه اخباری آزادی انتظار باشید. تا آن لحظه خدا نگهدار.